SolarCityHours.com. модар, имрӯз рӯзи ту аст, фардо ҳам рӯзи ту аст, пас фардо ҳам рӯзи ту аст. ҳама рӯза рӯзи ту аст, модари азиз. ассалому алайкум дӯстон азизон, ҳаводорони барномаи зина ва зина ва илму дониш. имрӯз бахшида ба рӯзи модарон, бонувон, хоҳарону апон як табрикномае гуфта бигзарем. мегӯянд раҳмати модар чунон бузург аст ки ҳеҷ ҳадду каноре надорад. як қиссае аст, ма барои самти шумо бирасонам ва баъдан гуфта бигзарем. мега писаре буд, мактабхон буд, дар хуруҷи ҷавонӣ буд, аммо дар ӯ мактабу дар ӯ маконе ки ӯ зисту зиндагонӣ мекард, мисли ҳамагон, дар ӯ мактаб модари азизи ӯ ба ҳайси фарош кору фаъолият мекард. аммо чи модари азизи ӯ нобино буд, яъне як чашмаш зарар дошт, як чашмаш касалӣ буду, наметонид дида. ва ӯ рафиқоне ки ӯ бародара, яъне ӯ ҷавона дар гирди атроф дошт, ҳамсинфони ӯ ёру бародаронаш доимо маломат мекарданд ки эй ҷавон, яъне эй ҳамсин, эй фалонӣ, барои чӣ модари ту доимо бо ӯ холаш мебияд пеши ту, тара хабар мегирам. ва ин бародар, яъне ин фарзанд андӯҳгин шуда, ғамгин шуда меравад бо модараш, яъне ба модараш кашталгирӣ мекунад ки ай модар, барои чӣ ту дар назди ҳамсинфони ман, ҳамғулони ман, рафиқони ман маро беобрӯ мекунӣ? мебиёӣ маро дар оғӯш мегирӣ, буса мекунӣ, аз ман саволу ҷавоб мекунӣ ва маро маълумат мекунем ки модари ту кур аст, модари ту фалону беҳмадон аст. модар доимо ғамгин мешуд. солҳои сол мерафт ҳамин гуна. ҷавонам солҳои сол рӯз аз рӯз ба воя мерасид, аммо ба ақл намешуд. чуноне ки имрӯз бисёри мода ҳаст. барои чӣ мегӯянд ки модара доимо бояд эҳтиром кунем? ва на танҳо модара, балки падару ва волидону ва ақраборо. баъдан ба воя мерасад писар, оиладор мешавад, соҳиби фарзанд мешавад. ва баъд вақте ки ҳангоми фарзанддор мешавад, фарзанддошам аллакай ба воя мерасанд, яъне ба синни соли 4-5 сола мерасанд, шояд ки калонтар мешаванд. вақте ки модараш, яъне биби он кӯдакон мебияд, онҳоро дар оғӯш мегираду буса мекунад, яъне ғамхорӣ мекунад, ӯ кӯдакон меянд ба падари хушон шикоят мекунад ки эй падар, яъне модари ту ин хона бояд набиёяд, мо намехоҳем модари туро бибинем, яъне модари ту дар ин ҳолат аст, кур аст, яъне чашмаш захмин аст, мебиёяд, мо намехоҳем ӯро бибинем, аз ӯ метарсем, мо тарс дорем аз ин гуна, аз ин кампири яъне кур монанд, ё ин ки кур. баъд бозам бачаи калон, фарзанди калон бо модари худаш бозам кашталгирӣ мекунад, мега модар, ман намехоҳам ки ту хонаи ман биёӣ, намехоҳам ки фарзандои манро битарсонӣ, яъне бо ҳамун гапу хабарое ки пеш буданд, чун намедонист ки раҳмати модар дар чӣ аст. пас дар ҳамаи ин ғаму андӯҳ модари азиз бистари беморӣ шуд, аз дунё гузашт. аз дунё гузашт, хай ҷобаҷош карданд, гуручӯбаш карданд ва баъдан мактуберо ёфт. писар, ҳамон писар мактуберо ёфт ки дар ӯ мактуб фасеҳ навишта шуда буд ки писари азизам, ҷону ҷигарам, ҳангоме ки ту таваллуд шудӣ, як чашми ту захмин буд, яъне як чашмат кур буд ва табибон ба ман хитоб карда гуфтанд ки аё модар, агар ки и фарзанд чашмша тавбат накунем, яъне абадулобод, яъне дар зиндагиаш кур мемонад. бинобар ҳамин модар аз баҳри тамоми шириниҳои зиндагии худ гузашту гуфтак чашми маро бигирен, чашми маро бигирен, дар фарзанди ҷону ҷигари ман, ҷигарбанди ман, ҷигаргӯшаи ман гуфтак бимонену, аммо ӯ бино бошад, ман намехоҳам бино бошам, андо ӯ бино бошад, дунёро бибинад. тавбатш кардан дар хурдсолӣ, яъне дар мактуб, мазмуни мактуб чунин буд ки дар хурдӣ фарзанди ман чашми худамро ба ту бахшидам, то ин ки ту бино бошӣ дар зиндагӣ ва танқисие накашӣ.
аммо чӣ танқисие бошад, чӣ бадбахтие бошад, худам ба худам мегирам, аммо ту набинира. яъне ин буд ки манзуру фалсафаи ин қиссаи раҳмати модарӣ, ки раҳмати модарони мо имрӯз беҳадду канор аст. бибинед он ки ҳангоми таваллуд кардан модар аз тамоми дунё мегзарад, аз ҳаёти худ мегзарад, то ин ки фарзанда солим ба воя расонад, яъне таваллуд бикунад. аммо чӣ мо чӣ дар ҷавобаш медиҳем? бинобар ҳамин бародарони азиз, бародарону хоҳарону ба ҳамагон, ба кулли сомиёни ман, ба кулли ое ки имрӯз моро доранд тамошо мекунанд, мебинанд, хитоб аст, эҳтиромона хоҳиш аст ки модарони худмона бояд мо пагоҳи рӯзӣ хестан буса кунем, бегоҳӣ рафта пас аз кор дидаву буса кунем. чун ҳадиси саҳиҳ аст аз худи муаллими башарият, яъне пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд ки агар умматони ман ба дурустӣ агар мега аз чашмони модари худшон агар мега буса кунанд, ҳар оина барои онҳо оташи ҷаҳаннам ҳаром аст. яъне бибинед он чӣ қадар барои мо имтиёзу чӣ қадар барои мо раҳмати худо, раҳмати ҳабибаш, раҳмати бузург омадагӣ аст. барои ҳамин ба кулли модаронро, апо хоҳаронро ва аз он ҷумла кулли бонувони тоҷикистонро бо фарорасии рӯзи 8 март, яъне бо иди модарон табрику таҳният гуфта ба ҳамаи шумо хонаободӣ, хушиҳои зиндагӣ, тамоми шириниҳо, бахти сафед, эмони комилро ва зиндагии арзандаро таманно дорем. ва аз забони шоир барои кулли мардум, барои кулли бонувон модарон гуфтаниам ки ҷаҳонеро ба мо мерос доданд. ҷаҳонеро ба мо мерос доданд, фазоеро пайи парвоз доданд. чу моро модарон зоданду рӯзе, заминро ҳамчу пояндоз доданд. сарбаланд бошед он модарони азиз ва кулли мардуми Тоҷикистон. то барномаҳои оянда. renderforce.com